салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз ҳастем мо дар бозори Корун пажарка, дарвозаи пажарка рост мебурем омода магазин аст. магазин рақами хай рақамшо намедиҳед, агар гузар шавад баъд гап мезанем. ҳамҷа чизои женское аст. мо асосан барои чӣ омадем ки аз вақт хунук шидагия ҳамин сапошки зинҷир ҳастанд, мисол то зонира ҳастанд, аз зону боло ҳам ҳастанд. шавин чанд қадароза имина мо барои шумо сиёмка мекунем. кадоме ки дар кор ҳастад шумо занг бизанед, ман шумода ҳамаи маркаша дастафка мекунам. биён ҳамин сар мекунем айнами тараф. ака анамро нишон ки акаҷон анамро нишон ки дарунша фирма Салит арендаи сифатои беҳтарин аст. сифатои беҳтарин. ина марҳамат пашм шабини чанқа пашмш зурай аҷиб бутай фирмениян тоза нархш чанда ака? ё 300-280 ам хеле 300 сомон 280 сомон. ина марҳамат ина дигаш ҳам ҳамин сорта я сорта аст ё ҳамашум як фирма. я фирма на фирмашон я бурга ном Фирма шо аренда, Салит аренда. салта аренда, Салит аренда. салит аренда. ина марҳамат ҳамаи маркаш ҳаст. размероша гавза чанд то чанд? 36 то 40. ай 36 то 40. Аста бесои бандори дароз. марҳамат ана ёш аёш авиша Ёш каблукош калтар баландаш. Ёш ҳам фирма. ҳамон фирма ин бренда я Бренда ҳамаш. ина марҳамат бибинед шумо салит аренда будааст аҷиб буд. нархи ёш чандае? Фирма 300-280 ам хеле 300-280 сомонӣ. ина марҳамат тарафшам ё ман мехеле ё расеткошана ина расеткошан марҳамат шумо шу нигоҳ кардан бигиред. во ина пошнапастошан нишон бите. пошнапаст не пошнапаст ҷавоб дед. ин чандае? ё 270 сом. 270. ин ҳам ҳамон фирма? Ё ҳам фирма. ина фирмаи знаменитӣ айгиҷо Ё ҳамаш гуанжон. бори гуанжо будаи тоза. ин чандае нархаш? Ё 280. 280 сомонӣ. 100%. як сезон озод мебаранд охи. опол намедуряна ака беҳтарин будастан ё вақте ки ака бренд кишид ё бояд ов надурӯянд. ина хай агар ноз агар иҷозат битам ман рақами дукона мемонам. шумо иҷозат мети рақами дукона гап занед? рақами дукон чанда? рақами 455. ҳамҷа як савдогари зур дора, муомилаи хуб мекуна. шуморо ҳам ҳозир бо ай поин шабо нишон метем. ай поин нишон метем. Ё берсан. не блоги шарисона бихай ё берсан? Берсан. шид даронаш хеле пашн дора. На, ай фирмаш чиай? ин фирмош ростига ям бренда? Ям сёш нест? Е бача. ана марҳамат ина бинед чихел качествашам зурай. бо ай болош чӣ дора иҷа? иҷа замокча дора, карманчик дора. ина бинед ки бо ин карманчик дора. мисол кадомед ки сум мехоҳед мондан, ин иҷода бо замок дора, замокша поён кун. ина замокша поён мекунем. иҷода метавонед ки шумо як 200-500 мебурда. ҳамин сумотона ана иҷа ҷойгоҳ мекунем, фир мегардем. Россия дам бошен дига сумота ҳам кас намегирад. ина камтар калонтарашам будай, короткитараш будастай. ин чанда ака? ё 250. ина 250 сомон. размер любой размер аст барои занако? любой размер барои хонумо ҳаст. То 40 аст. то 40 размера дорам. ина марҳамат шумо бибинед. мо номерои телефона мемонем. шумо метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунем. мо дастафка дорем. ана турецкишай. ина турецки тоза. касе ки туркиё суроғ мекунанд бо ина иш бо кисача чӣ мегӯянд ира сумкача доштаи барашда. иҷа мумкинае ки бо ягон чизи бо калонтар бимонӣ. мисол як помадара мебурда иҷода. як бита помада мебара. ана дигар светш аста. ина светша бинед ба дараҷаи нархи ё чанда? ё 300 сомон. ина 300 сомон. касе ки турецки суроғ мекуна хай вақти 300 сомон да мегирӣ. инам фирма яка фирма номша чӣ? ина марҳамат ина фирмаша хай шумо касе ки хонда будона прада будастай.
фирмаи Prada. То размерош ҳамаш ҳаст, а? 36 то 40 ҳамаш аст. 36 то 40. Як бор дига худат ака номри дуконта гап зад клиентҳо чун харидани бия. 455 контейнер, якум дарвозаи пажарка. Яким дарвозаи пажарка 455 контейнер. Ҳун ами дароз шабоб ро ки амо як хелодам ястае ки мехоҳа ки ами дароз бупуша, дароз пушам ё. Як хелиш дароз ҳавас дора. Ай майдакишон як хелиш ҳавас дора ки дароз бупуша. барои ҳамин намоз мо дарозша мегирем. Айзону боло. Яъни гакне ки айзону боло, ана ки дарунша нишон буде ки ана бисёри одамо мехоҳанд ки дарунша бубинанд. ина дарунш пашми тоза. Иам бренда Салит Аренда. Ибо калта мешавад. Калта мешавад? Ай нимаш? Ай нимаш айзону поин мешавад. Кани я нишон буде? Наи хел мекунӣ айра. Айра метавонӣ ки калташо кунӣ бо камтараки дига. Баъд айбараш бардор, и вишивка задагӣ ай. Зарҳалқати вишивка дорад. Ина марамат касе ки чӣ мекуна? Занг бизанен, мо шумода доставка мекунем дар любой ҷое ки бошем. То Германия, Австралия, Америка. Ана сияшам ҳами ай. Ҳами фирма ай. Ана ки намиёра нишон те нави. Ай намиё. Ион пашмиан. Ҳама ҳами як фирма ана? Ҳамаш ренда. ана барои чӣ ки ин мардак договор дора қатъи ҳами фирма барои чӣ арзон додеста чӣ ба ки и договор дора ҳами бори ҳами фирмара фақат ҳами бача мезана чизош качество дора ҳамаи сортош ҳаст размерош баъд ҳастанд размерош наста инаи моддаи дигашай нақш чанд дайра ина 280 сом ҳамун фирмаи бренда Салит Аренда ина марҳамат чанд таи ки ина бихоҳем ина буроварданашон биги якта якта бина ина марҳамат бинед шумо то ахир шабиё касе ки да маъқулай кадом маркааш ки маъқулай гап мезанам ҳамҷо одам ҳаст ки мебарад доставка мекунам марҳамат бибинед ана ахирон шабмон тамом ина чӣ дошт ана ки бо туркӣ чӣ дори ака бо туркӣ чӣ дори ин ҳами стило ана ки биям чӣ хел нишон додам хелия нишон ди туркиро ин ҳами аҳо ҳами хушрӯшан ҳами ая нархша як бор дига бугӯ 300 сомон нархаш барои кӯдакако духтарая на ҳамаё чизе ки мебинен духтариян бачагӣ хай камтарай и бачагӣ ай бологиш нархш чанд дайра 180 сомон барои кӯдакако ина марҳамат бинен ҳар кадамаш аҷоибот аҷоибот Туркия яма фирма Фантазия Гуанжо айшо Гуанжо Туркия шама фирмаш ки ҷоира Гуанжо ина иш фирмаш Гуанжо будааста аҷоибот фасон чанд 230 сомон будааста бо арзон мекуна нақша бугӯ 230 сомон ина свечам будааст марҳамат шумо метавонед ки ҳамаямуча инҷа харидорӣ карда битонед дукониш 455 будай 455 фирмаш гарантикати брендай ина марҳамат шумо чия бачаи духта фақат пашмдорошан нишон буде ки ҳамаш зимния бо чиша нишон надода ҳами чизора нишон буде ки бибинам сифаташон назана ин тарафа нигоҳ накардем ин тараф ҳам тарафа я не тагиёш ҳамое ки нишон доде на ина ҳам чизе ки нишон додагия ҳами якамон дар ҳами ҷа ҳастай дукониш 455 дукон ҳами дарвозаи пажаркара медроен прямой дарвозаи пажарка сурох кунен медроен прямой ина мирабхаб иҷаш чӣ дошта боинаҷаш амиам фирмай ҳамун фирмай чия фирмаш пашмдор начос ния зимни анаи бо нигин доштаи нигиниш аҷоибот фасон санги сваровскати анаёш бо нигинош нахели баъд иҷа ҳастай дилхати инаё де буква де ҳами чӣ вукуси хати бихоҳӣ иҷада ҳарфош ҳам ҳастай инаи ҳарфи м мисол агар
мавзуна ном дошта бошӣ ин эмша мегирӣ. Мастура ҳам ном дошта бошӣ амиша мегирӣ. Баъд бо кияй муҳаббат ҳам мегирӣ. муҳаббат ҳам ҳамин метавонӣ ки бигирӣ. Обши ки ба номам будааста ина чизои новинкае ки ман шуморо имрӯз дар бозор нишон додам. Касе ки подписатсия карда нест подписатсия кунад. Касе ки подписатсия карда комментарияда фикроша бинависа. Ҳамаи ном қатъи ҳарф ҳаста, яъне ҳарф қатъи шумо метавонед ки ҳаминҷа дарёфт кунед. Боқӣ сарбаланд бошед. Худоҳофиз.